Ой, омаде самона бачо. Бисёр иншолло ки си газел зиёдтар ракем. Ҳама тинҷ, ҳама нағз. Рафтесем. Вазъият тинҷ орум аст дар гурӯҳ, дар истора, торку, ҳама тинҷ. Иншолло ки тамом. Ҳама вазъият тинҷ орум аст. Ҳама контроле бачаҳои Ломоносай, ҷумҳурии Тоҷикистон ба пеш. Ба пеш. Мо намемонем. Ура бугӯя нигоҳ. Халаф, ҳаряно халафи паданалар марзи буми Тоҷикистон аст. Беракна. Гап нест. Мо бо пешвои миллат, О, муҳтарами мо, ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон ҳастем, ин мемонем. О. Бачакои шухи Ломонос, бачакои инҷо ҳама дар ин мошини экипаж бачакои шухи Ломонос бо сардори полковник Шамаев, полковник Собирзода ҳастем, мемонем. гап нест, гап нест. Тоҷикистон Ба пеш. Тоҷикистон Ба пеш. Тоҷикистон Ба пеш. Гап нест, гап нест. Тинҷа ҳама бародаро. Тинҷа бародаро ҳамиҷа хатоне. Най ворух омадем, тинҷ кардем иншолло ҳама сад. Ҳама тинҷа бародаро. Ма, кайотгӯ. Камера кадесамшон қаҳрамоноро. Гап нест. Сёҳка шокиред, ба шаёи якум ғалабашонад сёҳка кунед.